Ассалому алайкум тамошобинони азиз, хулосаи муҳимтарин хабарҳои рӯз дар нашри ҷамъбастии барномаи иттилоотии Навид дар студия Дилафрӯз Комилзода. Тоҷикистон имсол раёсати созмони ҳамкории Шанхайро ба оҳда дорад. ҷиҳати тавсияи ҳамкориҳо миёни давлатҳои аъзо дар соли ҷорӣ баргузории бештар аз 100 чорабинӣ ба нақша гирифта шудааст, ки аксарияти он дар ҷумҳурии Тоҷикистон доир хоҳанд шуд. 20 соли фаъолияти созмони ҳамкории Шанхай, тарҳрезии 10 солаи нави ҳамкориҳои фарҳангӣ гуманитарӣ. таҳти ин унвон дар маркази дӯстӣ ва ҳамкории созмони ҳамкории Шанхай, ки дар Академияи идоракунии давлатии назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон фаъолият менамояд, видеоконференсия баргузор гардид. Тафсилоти бештар дар гузориши ҳамкоронамон. ҳафтумин модели созмони ҳамкории Шанхай, ки тӯли 4 рӯз дар Душанбе бо иштироки тренерон аз давлатҳои аъзои созмони мазкур идома дошт, ҷамъбаст гардид. Ин ҳамоиш дар доираи ҳамкории маркази дӯстӣ ва ҳамкории ин созмон бо мақсади ҷалби ҷавонон ва мутахассисони ба омӯзиши фаъолияти созмони ҳамкории Шанхай шавқу рағбат дошта роҳандозӣ шуда буд. иттилоъ дода шуд, ки модели созмони ҳамкории Шанхай конференсияест, ки дар раванди он ба иштирокчиён имкони намояндагии давлати аъзои ин созмон, иштирок дар муҳокимарониҳо ва ҳифзи манфиатҳои миллии давлатҳо дода мешавад. Ба иттилои масъулин, чорабинии мазкур дар қаламрави Тоҷикистон бори нахуст баргузор мегардад. ин барномае ки имрӯз ҳафтумин шос, яъне модел шос дар Тоҷикистон гузашта истодааст, ҳам дар арафаи 20 солагии шос мебошад ва ин бениҳоят барои мардуми Тоҷикистон як сарфарозӣ ва як ифтихор ҳаст. ҳар як шахсе ки имрӯз дар соҳаи дипломатия фаъолият мебарад ва мехонад, ҳатман кӯшиш мекунад ки аз ӯ дипломати барҷаста барояд ва барои дастгирӣ кардани давлати худ ва фикру ақидаҳои давлати худ, фарҳангу сиёсати давлати худ дар худи созмони ҳамкории Шанхай баромад мекунад ва ин такони хеле бузург мебошад. Барои ман ҳамчун як иштирокчӣ он буд, ки мо аз Тоҷикистон модератор будем ва мо ин барномаро пурра идора кардем ва ин ба мо бисёр як таҷрибаи бузург шудааст. иштирокчиёни модели мазкурро 17 нафар донишҷӯён, магистрантон, аспирантон ва мутахассисони ҷавони аз 18 то 35 сола ташкил медиҳанд, ки онҳо аз 8 муассисаи таҳсилоти олии касбии ҳудуди шаҳри Душанбе тариқи пур кардани дархост ва навиштани эссе дар мавзӯи ҳамкории фарҳанги гуманитарӣ дар доираи созмони ҳамкории Шанхай дастовардҳо ва афзалиятҳо ҷалб гардидаанд. модели мазкур аввалин маротиба берун аз ҳудуди ҷумҳурии мардумии Чин доир гардида истодааст ва он бо забони русӣ дар шакли онлайн доир шуд. мақсад аз баргузории чорабинии мазкур ин густариш додани муносибатҳои дуҷониба ва бисёрҷониба миёни давлатҳои аъзои созмони ҳамкории Шанхай мебошад ва ҳаминро бояд қайд намуд, ки тренерон, ки имрӯз чорабинии мазкурро доир гардонида истоданд, онҳо ҳама аз ҳудуди тамоми давлатҳои аъзои созмони ҳамкории Шанхай ҳастанд ва бо ҷавонон дар доираи самтҳои фаъолияти созмони ҳамкории Шанхай муддати аз 30 апрел то 24 май кор карданд, ки натиҷаи онро имрӯз дар ҷаласаи ҷамъбастии он донишҷӯён барои ҳама нишон доданд. дар доираи чорабинии мазкур бозии интерактивӣ доир гардид, ки дар рафти он иштирокчиён ҷаласаи шӯрои сарони кишварҳои созмони ҳамкории Шанхайро намоиш доданд. дар фарҷом ба иштирокчиёни конференсия аз ҷониби ташкилкунандагон гувоҳнома супорида шуд. инчунин ғолибони номинатсияҳои махсус аз ҷониби котиботи созмони ҳамкории Шанхай бо шаҳодатнома ва тӯҳфаҳои хотиравӣ сарфароз гардонида шуданд. нерӯгоҳи барқи оби қайроқум дар шаҳри гулистони вилояти Суғд ҷойгир буда аз ҳисоби захираи оби сирдарё амал мекунад. ин иншооти гидроэнергетикии Тоҷикистон солҳои 1952-1957 сохта шудааст ва дорои 6 гидроагрегат аст. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар заминаи сиёсати энергетикӣ татбиқи лоиҳаи таҷдиди нерӯгоҳи барқи оби қайроқумро оғоз кардааст. таҷдиди асосии нерӯгоҳи барқи оби қайроқум, иншооти ёрирастон ва гидротехникии он марҳила ба марҳила сурат мегирад. рафти тадбирҳои навсозӣ дар ин иншооти гидроэнергетикиро ҳамкорони мо пайгирӣ карданд. нерӯгоҳи барқии обии қайроқум яке аз аввалин нерӯгоҳҳо дар шимоли кишвар, яъне минтақаи Суғд ба ҳисоб меравад. имрӯзҳо дар ин нерӯгоҳ корҳои таъмиру барқарорсозӣ ва таҷдид ҷараён дошта, бо ба анҷом расидани ин корҳо иқтидори солонаи нерӯгоҳ
تا نزدیک 40% افزایش خواهد یافت. در شهر گلستان ولایت سوغد تطبیق لایحه تجدید نیروگاه برقی آبی قیراقم با مرام ادامه داشته. کارهای جهت نوسازی 6 اگریگاتی این انشاءات گیدروانرژتیکی و در دیگر قسمت‌های انشاءات صورت گرفته شده است. تجدید اساسی نیروگاه برقی آبی قیراقم انشاءات یاری رسان و گیدروتکنیکی آن مرحله به مرحله صورت می‌گیرد. باعث قید است که طبق سپارش سروری دولت برای تطبیق لایحه و اجرای کارها بیشتر کارگران خود نیروگاه برقی آبی قیراقم و ساکنان محلی جلب کرده شدند. استحصال سالانه نیروی برق در نیروگاه برقی آبی قیراقم به حساب میانه 650 میلیون کیلووات ساعت را تشکیل می‌دهد. روند فعالیت نیروگاه به طور مؤثر از جانب متخصصان نظارت کرده می شود. ما شبانه روزی نظارت میکنیم صفت الکتروانرژی را و انتقال آنها را. تا این دم چون میدانید از نو برقرار کنی دیتیکه 220 کیلوولت شده گذشت و آنها شکل دیتیکه پوشیده 220 کیلوولت الیگازی شده گذشت. ما چون این تکنولوژی نو برای ما وارد شده ایستادند، ما از روی آنها کار کرده ایستادیم. من چون میدانید اداره آنها توسط کامپیوتری شده گذشت، همش اتوماتیک. باعث ذکر است که کارهای ساختمانی این نیروگاه سال 1952 آغاز گردیده. اگریگات یکم آن با اقتدار 21 مگاوات 15 دکبر سال 1956 به کار درآورده شده است. در مجموع نیروگاه از 6 اگریگات عبارت بوده. از 20 نوامبر سال 1957 با اقتدار پوره 126 مگاوات فعالیت نموده است. با تطبیق پوره لایحه تجدید نیروگاه برقی آبی قیراقم که مهلت آن 57 ماه یعنی تا سال 2023 معین شده است، تجدید تجهیزات اساسی و رسانی نیروگاه، دستگاه تقسیم کننده 110 کیلووات نیروگاه و تعمیر و برقرارسازی انشاءات گیدروتکنیکی آن عملی گردیده. اقتدار لایحه‌ای هر یک اگریگات نیروگاه از 21 مگاوات قریب تا 30 و در مجموع توانایی نیروگاه از 126 مگاوات تا به 176 مگاوات رسانیده می شود. بعد تجدید پوره نیروگاه عمر آن با 100 سال‌ها زیاد شده تواناییش بیشتر می گردد. این زمان کارهای تعمیر و برقرارسازی غلقه‌های تعمیری یعنی سدهای تعمیری در یک مجموع به انجام رسیده. مجموعه دوم آغاز گردیده است. بعد از به اتمام رسیدن تعمیری سدها آغازی تعمیر و تجدیدی خود اگریگات ها سر می شود. یعنی دیمانتاژ اگریگات ها روزهای نزدیک به نقشه گرفته شده است. تجهیزات اساسی اگریگات ها علاقه دسترس کرده شدند، استحصال شده دسترس کرده شدند. روزهای نزدیک ما تجدیدی خود اگریگات رو آغاز میکنیم. در مجموع با تطبیق پوره لایحه اقتدار نیروگاه برقی آبی قیراقم 50 مگاوات زیاد گردیده. استحصال میانه نیروی برق تا به 38% افزایش یافته. تامینات اهالی و ساحه‌های گوناگون اقتصادی ولایت سوغد با نیروی برق به طور نظررس بلند و بهتر خواهد شد. با توجه و تلاش‌های روزافزون پیشوای ملت محترم امالی رحمان در سمت نائل گردیدن به یکی از هدف‌های استراتژیکی مملکت یعنی استقلالیت انرژتیکی در دایره همکاری سودمند دوجانبه بسیار جانبه حکومت جمهوری تاجیکستان با شریکان رشد مبلغ عمومی کارهای تجدید نوسازی این انشاءات گیدروانرژتیکی 200 میلیون دلار آمریکایی را تشکیل می‌دهد. با تجدید پوره نیروگاه تمامی سیستم آن با تکنولوژی نوترین و پیشرفته ساحه عوض کرده می شود و صفت خدمت رسانی به مراتب بهتر خواهد گردید. جمهوری تاجیکستان در منطقه آسیای مرکزی در رابطه با گوناگونی بیولوژی موقع خاص اشغال نموده. بیش از 70% اکوسیستم‌های کوهی طبیعی محیط زیست و گوناگونی بیولوژی از کشور ما منشأ می‌گیرند. همین مسئله مهم دایره کارشناسان و تحلیلگران را با مساعدت کمیته حفظ محیط زیست نزد حکومت جمهوری تاجیکستان به هم آورد. گزارش در این باره. در شهر دوشنبه با ابتکار کمیته حفظ محیط زیست نزد حکومت جمهوری تاجیکستان مرکز ملی گوناگونی بیولوژی و بی‌خطری بیولوژی بخشیده به روز گوناگونی بیولوژی تحت عنوان ما یک قسم حل مسئله هستیم و 30 سالگی استقلالیت دولتی تاجیکستان در حل مسائل حفظ محیط زیست سمینار علمی عملی برگزار گردید. در سمینار مذکور کارشناسان و محققان اشتراک و معروضه‌های خود را پیشنهاد کردند. ذکر کردن به مورد است که زیاده از 40% بویگری‌های طبیعی گوناگونی بیولوژی آسیای مرکزی را
бойгариҳои табиие ки дар кӯҳистони мо мавҷуд аст, гуногунии биологии ҷумҳурии Тоҷикистон ташкил медиҳад ва ҳифзу нигаҳдорӣ ин яке аз вазифаҳои муқаддаси тамоми мардуми мо аҳолии оддӣ сар карда то тамоми табақаҳои гуногуни ҷамъият ба ҳисоб мераванд. Бинобар ин хубтар мешуд ки фаҳмондадиҳӣ, баланд бардоштани маърифати экологии аҳолӣ бештар ва хубтар ба роҳ монда шуда, чунин чорабиниҳо бештар роҳандозӣ карда мешуданд. дар сайёра шумораи зиёди намудҳои олами наботот ва ҳайвонот муаррифӣ шуданд ки дар минтақаҳои гуногуни табиӣ зиндагӣ мекунанд. аз ин рӯ мебояд барои нигоҳдории он кӯшиш намуд ва бо табиат робитаи наздик дошт, зикр гардид дар ҳамоиш. ҳифзи гуногунии биологӣ дорои аҳамияти экологӣ ва беҳбуд бахшидан ба ҳаёти ҷомеаву солими муҳити зист мебошад. муассисаи давлатии маркази миллии гуногунии биологӣ ва бехатарии биологии кумитаи ҳифзи муҳити зисти назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон пеши худ мақсад гузоштааст ки чунин семинарҳои илмии амалиро бештар баргузор намояд то инсонҳо ба ҳифзу нигоҳдории табиат зиёдтар ҷалб гарданд. дар ноҳияи Тоҷикобод бобати аз худкунии заминҳои бекорхобида чораандешӣ карда мешавад. ин шабу рӯзҳо ҷиҳати обёрии масоҳати зиёди заминҳо мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ бо ҷалби сокинон барқарорсозии қитъаи канали обёриро дар масофаи 8 километр ба роҳ мондааст. бо ба истифода додани ин воситаи обрасонӣ фаъолияти хоҷагидорон беҳтар хоҳад шуд, мегӯяд ҳамкори мо дар минтақа Фазлиддин Муҳадбеков. имрӯза дар оғози мавсими киштукор аз тарафи сокинони ноҳияи Тоҷикобод тариқи ҳашар баҳри барқарор намудани каналҳои обёрикунанда корҳои соли мустаҳкамкунӣ ба роҳ монда шудааст. бо ин мақсад сокинони деҳаи зарафшон ноҳияи Тоҷикобод даст ҷамъона ба ҳашар баромада баҳри омода намудани канали деҳа ба мавсими имсола заҳмат мекашанд. дарозии канал дар масоҳати беш аз 8 километр тӯл кашида солҳои зиёд ҳамчун манбаи асосии обёрикунии заминҳои ҳосилхез ба шумор мерафт, вале таи солҳои охир дар натиҷаи омадани сел канал банд гашта корношиам гардида буд. бо ташаббуси хоҷагидорон ва дастгирии мақомоти иҷроия баҳри обёрӣ намудани заминҳои бекорхобида сокинон тариқи ҳашар онро барқарор намуда истоданд. дар барқарорсозии канали мазкур бо истифода аз техника ва меҳнати дастӣ корҳои барқарорсозӣ бо суръат идома доранд. این کانالی که ما حاضر در استفاده داده شدیم این 8 کیلومتر مسافه است طول کشیدگی از خیلی بالای قشلاق‌های کلان قریب چندین سالها شده است که این به تعمیر خوب بود. ما حاضر قطعی مردم با وسایل تکنیکی با وسایل همین دست جمعانه مردم قطعی همه کسی خواستیم همین کانال این اکن ای سحری بر وقت ساعت 6 آورده مردم همه آماده همه باید دلی گرم ای خفای همین کرویم. در حدود جماعت ما قریب 50-60 و گکتار زمینی کلشکاری داریم، همه آبیاری کرده می شود. به یگون ممنونیت آب مونده تامین می شود میرسه. سال گذشته 50% بود، امسال 80% همین زمینو با کشتی کارتوشا خاطی بند شدگیان برای همین بسیار آب مونده همین کانال به ضروری راست کردن. инчунин дар ин рӯз аз тарафи шӯъбаи ҳифзи муҳити зисти ноҳия аксияи тозагии соҳил гузаронида шуд ки сокинон дар ин аксия фаъолона иштирок намуданд. тибқи нақша чорабиниҳои бахш вобаста ба сазовор пешвоз гирифтани ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон имрӯз дар ҳудуди каналҳои ноҳия аксияи тозагии соҳил гузаронида шуд ки зиёда аз 200 нафар сокинон ва кормандон иштирок намуданд. зиёда аз 2000 метри каналҳо аз партовҳо тоза карда шуда партовҳо ба партовгоҳи расмӣ кашонида ҷойгир карда шуд. сокинони ноҳияи Тоҷикобод баҳри дар амал татбиқ намудани дастури супоришии ҳукумати ҷумҳурӣ дар самти обёрӣ намудани заминҳои бекорхобида аҳлона заҳмат кашида бадин васила дар таъмини амнияти озуқавории кишвар саҳми босазои худро мегузоранд. ҳаёти инсонӣ тақозо менамояд ки ба масъалаи ҷинояту ҷинояткорӣ ва таъмини давлат аз ҳама гуна таҳдиду хатарҳои ҷиноятӣ бархурдор бошем. дар ин самт яке аз зуҳуроти номатлуби ҷомеа нашъамандию нашъаҷалобӣ мебошад ки сабаби марги бармаҳали ҳазорҳо инсонҳо гардида мушкилоти сатҳи ҷаҳонӣ пайдо намудааст. шарҳи хабарнигорони мо дар ин мавзӯъ. муомилоти ғайриқонунии маводи мухаддир яке аз проблемаҳои муҳими ҷомеаи ҷаҳонӣ ба ҳисоб меравад. зеро маълум аст ки марги бармаҳал, орзуҳои амалӣ нагашта, тақдирҳои бишкаста, безурётӣ, тифлони рӯҳану ҷисман маъюб ба дунё омада аксаран аз истеъмоли маводи нашъаовар ва оқибатҳои нашъамандист ки хатари он ба ҷомеа ва давлат бетаъсир буда наметавонад.
агентии назорати маводи нашъавари назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ҷиҳати пешгирии нашъамандӣ ва мубориза бар зидди муомилоти ғайриқонунии маводи нашъадор пайваста муборизаи беамон мебарад. раёсати агентии назорати маводи нашъавари назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон як ҳолати интиқол ва фурӯши маводи нашъаварро ошкор намуд. санаи 12 майи соли равон кормандони раёсати агентӣ дар вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон ҳангоми гузарондани чорабинҳои оперативи ҷустуҷӯӣ дар ҳудуди деҳаи Барчид, ҷамоати Поршнев, ноҳияи Шуғнон, шаҳрванд Аҳмадбеков Фаромурз Аҳмадбекович соли таваллудаш 1997, зода ва истиқоматкунандаи ноҳияи Шуғнов, ҷамоати Ширинҷонов, миллаташ тоҷик, маълумоташ миёна, муваққаттан бекор, бо гумони даст доштан бо муомилоти ғайриқонунии маводи нашъадор ба миқдори махсусан калон дастгир намуданд. номбурда бо маслиҳати пешакӣ бо шаҳрванди ҷумҳурии исломии Афғонистон, шахсияташ ба тафтишот номаълум, барои ба даст овардани маблағи муфт бо роҳи қочоқ, хариду фурӯш ва интиқоли маводи нашъадор ба миқдори махсусан калон даст задааст. ҳангоми аз назаргузаронӣ аз дохили борхалтаи полиэтилении рангаш сафед ки ба Аҳмадбеков тааллуқ дошт, 50 адад бастаҳои селофани скотчпечи моддаҳои ҷигари ранги бӯи махсус дошта дарёфт гардид. муайян карда шуд ки моддаҳои мусодира гардида маводи нашъавари навъи ҳашиш буда, вазни холиси он 25 килограмму 830 граммро ташкил медиҳад. оид ба ҳолати мазкур нисбати шаҳрванд Аҳмадбеков Фаромурз Аҳмадбекович бо моддаҳои 200 қисми 4 банди Д ва 289 қисми 3 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардида тафтишоти пешакӣ идома дорад. ба хотири беҳтар кардани сатҳи хизматрасониҳо ва дастрасии муштариён ба технологияи насли нав, ширкати Тисел дар шаҳри Душанбе маркази нави хизматрасонӣ ва фурӯшгоҳи технологиро фаъол кард. гузориш дар ин бора. дар идораи марказии ширкати Тисел воқеъ дар шаҳри Душанбе маркази нави хизматрасонӣ ва фурӯшгоҳи технологии Тисел дари худро ба рӯи муштариён боз кард. дар маросими ифтитоҳи марказ намояндагони ширкатҳои гуногуни истеҳсолӣ, мақомоти марбута, сокинони пойтахт ва муштариён ширкат доштанд. озодхон давлатшоев, директори генералии Тисел, дар суханронии худ қайд кард ки маркази мазкур ба ифтихори 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ва 20-солагии таъсиси ширкати пешсафу навовари бозори мухобиротии кишвар роҳандозӣ гардида, тарроҳии фурӯшгоҳ маркази хизматрасонии ширкат бо усули наву муосир ва роҳкориҳои замонавӣ анҷом ёфтааст. дар ин ҷо барои ҳар як муштарӣ фазои ором, роҳат ва хизматрасонӣ босифат муҳайё мебошад. افتتاح مرکز خدمترسانی تکنولوژی مطابق با دستگاه‌ها و تجهیزات زمانوی برای باز هم نزدیکتر شدن به مشتریان تیسل است و همچنین بهتر برای ماندن خدمترسانی و مهیا کردن شرایط‌های بهتر به مشتریان سطح‌های گوناگون شرکت تیسل که شما می‌بینید دو دری درآمد دارد و به مشتریان شرکت تیسل در هر وقت و ساعت برای 24 ساعت در روز در شبانه روز خدمت کردن می‌تواند. дар маркази хизматрасонии ширкати Тисел кормандони баландихтисос ки давраи бозомӯзиро гузаштаанд фаъолият менамоянд. муштариён метавонанд дар ин ҷо ба ҳама пурсиши худ посух бигиранд, мушкилоти техникии иртиботашонро рафт созанд, симкорти Тиселро фаъол намоянд ва ё ба тавозунашон маблағ гузаронанд ва тарофаи писандидаашон пайваст шаванд ва замимаҳои гуногуни мобилиро насб намоянд. ғайр аз машварату хизматрасонӣ дар маркази нави ширкат имкони харидани телефонҳои ҳушманд, роутер, таҷҳизоти гуногуни мобилӣ, гӯшиҳои ҳушманд ва атриёти вижаи марбути ширкати Тисел бо бӯи хос, либосу лавозимот ки бештар ранги бунавш доранд ва армоғони маҳсулоти Тиселро харидорӣ кунанд. хулас пешниҳоди хизматрасониҳои босифат, сервиси қулай, фазои орому муҳити созанда дар ин ҷо барои ҳар як муштарӣ фароҳам оварда шудааст. ташкилоти амонатии хурди имон интернешнл дар ноҳияи Рашт низ намояндагии худро ифтитоҳ намуд. ин маъни онро дорад ки сокинони мамлакат ҳатто дар дурдасттарин минтақаҳо низ аз хизматрасониҳои ташкилоту идораҳои молиявии қарзӣ зиёд истифода мебаранд. ифтитоҳи филиали ин ташкилоти қарзӣ дар ноҳияи Рашт боз чандин нафар мутахассисони маҳаллиро бо ҷои кору маоши хуб таъмин мекунад. иттилоъ медиҳанд ҳамкорони мо.
با مقصد وسیع نمودن فعالیت بانکداری در ناحیه رشت، مرکز خدمترسانی جمعیت سهامی گشوده ایمان اینترنشنال گشوده شد که برای ساکنان نواحی مذکور حدود فرابخش محسوب می‌یابد. زیرا توسط مرکز مذکور ساکنان می‌توانند از خدمترسانی‌های بانکی آزادانه استفاده نمایند. در مراسم افتتاح مرکز بانکی روبرتی ناحیه و مسئولین جمعیت مذکور اشتراک نموده باز شدن مرکز خدمترسانی را برای ساکنان تبریک گفتند. ضمن سخنرانی‌ها قید گردید که ایمان اینترنشنال برای بلند برداشتن صفت خدمترسانی به میزاجان سر وقت جاری نمودن تکنولوژی موثر خدمترسانی‌های اینوواسیونی پرداخت‌ها پیوسته کوشش می‌نمایند. سال تا سال گشوده شدن نقطه‌های نوی بانک برای پیشرفت فعالیت هر روزه استعمال کنندگان مساعدت می‌نماید. در سال جاری تشکیلات امانتی خرد ایمان اینترنشنال با مقصد وسیع نمودن موقع جایگیرشوی خود در ناحیه رشت تصمیم گرفت که مرکز خدمترسانی مبلغ‌زوری خود را گشوده به مردم منطقه خدمترسانی نماید. خدمترسانی‌های مرکز خدمترسانی مبلغ‌زوری خرد به میزاجان خود از جمله پیشنهاد قرض‌های خرد و میانه، جلب امانت‌ها، عملیات‌های انتقال مبلغ‌ها، گشودن صورتحساب‌ها به میزاجان خود در بر می‌گیرد. با گشوده شدن مرکز خدمترسانی مبلغ‌زوری خرد در منطقه 5 نفر متخصص منطقه به جای کار دائمی تامین شدند. در دوره تطبیق استراتژی رشد رقمی که با جاری نمودن وظیفه‌های موثر تکنولوژی، خدمات‌های اینوواسیونی روانه کرده شده است، تشکیلات به نقشه گرفته است که خدمت‌رسانی‌های گوناگون از جمله قرض‌های کوتاه مدت و امتیازنامه را طریق واسطه‌های الکترونیک با میزاجان در سطح و صفت بلند پیشنهاد نماید. کشاورزی ساحه قدیمه اجدادی بوده. پیشرفت استحصالات آن عامل مهمترین تامین امنیت عضوقواری کشور می باشد. ساحه کشاورزی در قطار دیگر بخش‌های افضلیتناک شهر حصار در پیشبرد اقتصادیات نقش ارزنده دارد. از این رو خواجه‌گیداران این منطقه کوشش می نمایند که بهره تامین امنیت عضوقواری کشور سهمگذار باشند. امروزها دهقانان جماعت دهات خانقاه کوهی شهر حصار به جمع‌آوری حاصل از زمین‌های نزد حولگی مشغولند. همکارانمان صاحب نور عبدالرسولов و خورشید حلیمов در همین باره گزارش می‌دهند. جماعت دهات خانقاه کوهی شهر حصار یکی از جماعت‌های دوردست شهر به حساب رفته. در طبیعت آن امروز نزدیک به صدخواجگی دهقانی انفرادی تأسیس داده شده است. معلوم می‌گردد که اهل زحمت جماعت دهات خانقاه کوهی شهر حصار اساساً با باغداری، سبزوادکاری و غله‌دونگی مشغول بوده. در پرورش دیگر زراعت‌ها نیز تجربه‌های عبرتبخش کسب نمودند. 5 سوزه زمین نزدیک حولگی دارم، کشت برای کشت. در هر سال ما از زمین کشتمون 2-3 حاصل محصولات خارجی کشور به دست می‌بریم. اکثریت محصولات خارجی کشور که به دست می‌بریم از بازار نمی‌خریم. زمین را ثمرناک استفاده بریم. کارتوشکا می‌کنیم. بوری جمله بعد جمع‌آوری کردن کارتوشکا ما از زمین پیاز بودرینگ دیگر محصولات کارده میگه. بعدی سه مرتبه بعدی جمع کردن تیرامو در محصولاتی که زمستون تا بوار میکنیم در بهار جمع آوری کرده میگیریم. من همچون آموزگار بعد از درسم برآمدم از کار مکتب مؤسسه برآمدم با میرم علی اوله ممکنه در این خودگی کار میکنم. بغیر از این خودگی که نزد حوالی ما هست با خودگی دهقانی دارم. در اونجا نیز انگور پرورش میکنیم. ما انگوری حاصلی هر سال انگوری پروان میگیریم. با بازار میبریم به شهر دوبای، شهر مسکو، فیضات مسکو میبریم انگور ما برای که صفتی آوا کتور میکنیم. ولی انگور این سال حاصلش در سرک بهنهایت خوب است. کوشش میکنیم که حاصل فراوان گیریم. از روی معلومات‌های رئیس جماعت دهات خانقاه کوهی شهر حصار، ساکنان این گوشه کشور زمین‌های نزد حولگی خود را ثمرناک استفاده برده پمیدور، بادرینگ، لوبیا، جواری مکه و دیگر زراعت‌ها پرورش می‌نمایند. جماعت دهات خانقاه کوهی در منطقه کوهسار جایگیر است. شغل اساسی اهالی این ساحه کشاورزی می باشد. طبق دستور سفارش‌های اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان در حدود جماعت دهات خانقاه کوهی زمین‌های نزد حولگی ثمرناک استفاده برده می شود. آب هست، زمین هست، باد و هوا موافق. مردم اهالی عموما قریب از بازار یگان چیز خریداری نمی‌کنند. کارتوشکا، پیاز، سبزی، زنجبیل و دیگر زراعت‌های پولیزی از خودشون می‌بروید. اهل جماعت دهات خانقاه کوهی نیت دارند همیشه برای تامین امنیت عضوقواری مملکت سهمگذار باشند.
гузориши соҳибнур абдурасулов, хуршед алимов аз шаҳри ҳисор барои барномаи иттилооти навид. дар шаҳри конибодоми вилояти Суғд ҷамъоварии пилла муташаккилона идома дорад. дар мавсими ҷорӣ кирмакпарварон талош карданд ки бо истифода аз тухмиҳои хушсифат ҳосили баланд ба даст оранд. мутахассисон дар нуқтаҳои қабул ба сифати пиллаи истеҳсолкардаи хоҷагидорон баҳои баланд медиҳанд. ҷузъиёти бештари мавзӯъ дар гузориши хабарнигорони минтақавии мо. дар шаҳри конибодом имрӯзҳо маъракаи пиллачинӣ дар авҷ аст. кирмакпарварони шаҳр тасмим гирифтанд ки имсол ба хирмани ватан пиллаи хушсифат резанд. онҳоро то имрӯз муяссар гаштааст ки ба туфайли меҳнати зарбдор ва дарки амиқи аҳамияти ин ашё дар пешбурди иқтисодиёти мамлакат саҳми худро гузоранд. зимни суҳбат бо кирмакпарварон маълум гардид ки солҳои гузашта аксарияти онҳо дар боби дарёфти барги тут бо мушкилоти муайян дучор омада маҷбур мешуданд ҷиҳати раҳоӣ аз ин ҳолати ногувор аз шаҳру навоҳии ҳамсоя низ барги тут харидорӣ намоянд. ҳамзамон аз ҷониби масъулин дар мавриди ҳавасмандсозии кирмакпарварон чораҳои муассир андешида нашуда буд. бо сарбаланди имрӯз мана пиллаи саршавӣ кушодашавӣ шуд идораи фаҳри шаҳри конибодом ба мана ҳама бояд хурсандӣ ҳосили аввали деҳқон оварда супурданд. мана пиллано иҷро шусос ман 5 грамм 29 килои 600 грамм пилла супурдам. ин ҳосили аввали деҳқон аст. мана мо хурсанд маблағоша гирифтем. албатта 30 солаги истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон ҳисси арзанди худомо мегузаронем. намояндагии ҷамъияти саҳомии кушодаи пилла дар шаҳри конибодом имрӯз мана дар якҷоягӣ бо кирмакпарварон ҷамъоварии аввалин тонаҳои пиллаи хушсифатро қабул кардем ва нақшаҳои дар пеши содаро барзиёд иҷро менамоем. масъулини соҳа бо хулосабарорӣ аз душворӣ ва муаммоҳои мазкур солҳои охир дар самти васеъ намудани майдони тутзор ва ҳавасмандсозии кирмакпарварон тадбирҳои мушаххас ва муфид андешида дар ҳамкории зич бо мақомотҳои давлатӣ тухми кирмаки навъи босифатро дастрас намуданд ки харҷи барги тутро ба миқдори зиёд тақозо надораду ҳосилнокии он ҳам ба маротиб зиёд аст. ба таъкиди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таи қариб 30 соли соҳиби истиқлолӣ дар Тоҷикистон заминаҳои меъёрии ҳуқуқӣ ва ташкиливу инфрасохтории сиёсати давлатии ҷавонон ташаккул ёфта даҳҳо санади меъёрии ҳуқуқӣ қабул ва маҷмӯи масъалаҳои сиёсиву иқтисодӣ ва иҷтимоию фарҳангӣ ки бевосита ба ҷавонон дахл доранд ҳал карда шуданд. ин тадбирандешиҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва сиёсати ҷавонпарваронаи пешвои миллат боиси болидарӯҳии ҷавонони кишвар гардидааст. тантанаҳои идона ба муносибати рӯзи ҷавонони Тоҷикистон дар саросари мамлакат далели гуфтаҳои болост. дар шаҳри ҳисор низ рӯзи ҷавонони Тоҷикистон бо шукӯҳи хоса таҷлил гардид. сараввал дар чорабинии раиси шаҳри ҳисор ва дигар меҳмонон зимни суханронӣ ҷавононро ба ин рӯз табрик гуфта қайд намуданд ки ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон таҳти сарварии асосгузори сулҳу ваҳдат пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таи солҳои охир барои муҳайё намудани шароитҳои мусоид барои ҷавонон аз тамоми имконатҳо истифода мебаранд. аз ҷониби роҳбарияти шаҳр ба ҷавонони фаъол ифтихорнома ва тӯҳфаҳо супорида шуд. баъдан аз тарафи кормандони шӯъбаи фарҳанги назди мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатӣ, мактаби мусиқӣ ва ҷавонони фаъоли коллеҷу литсейҳои шаҳри ҳисор як барномаи ҷолибу рангин, саҳнаҳои диданӣ, суруду таронаҳои ватандӯстона пешкаши сокинони ин гӯшаи кишвар гардонда шуд. қобили зикр аст ки аз рӯи нақша чорабиниҳои шӯъбаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри ҳисор моҳи майи соли равон бахшта ба рӯзи ҷавонон бо иштироки доираи васеъи ҷавонон чорабиниҳои фарҳангӣ, фароғатӣ ва варзишӣ ба нақша гирифта шуда гузаронда шудааст. 30 рӯзи ҷавонон эълон гардида буд ки то ба имрӯз як қатор чорабиниҳои сиёсию фарҳангӣ, мулоқоту вохӯриҳо, мусобиқаҳои варзишӣ байни наврасони ҷавонон дар шаҳри ҳисор баргузор гардид. дар қисмҳои низомӣ байни сарбозон, афсарон ва ҷавонони шаҳр мусобиқаҳои варзишии ҳомии ватан, байни хонандагони синфҳои болоӣ, мусобиқаҳои футбол, волейбол байни бонувон баргузор гардид. дар ҳақиқат бо шарофати кӯшишу талошҳои сарвари давлат сиёсати давлатии ҷавонон ба таври комил таҳризӣ шуда марҳила ба марҳила дар амал татбиқ мегардад. ин бахусус дар шаҳри ҳисор дар самти донишандӯзӣ, мусоидат ба рушди маҳорат ва малакаи ҷавонон, омӯзиши забонҳои хориҷӣ, технологияи компютерӣ ва ихтисосу ҳунарҳои замонавӣ баръало эҳсос мегардад.
ҳамин тавр барномаи омода намудаи ҷавонон бо шукӯҳ ва шаомати хоса то дергоҳ пешкаши сокинон ва меҳмонон гардид. пеш аз оғози тантанаҳои рӯзи ҷавонон дар саҳни қасри фарҳанги ноҳияи Восеъ вилояти Хатрон мусобиқаҳои намоишӣ бо иштироки варзишгарони наврасу ҷавони ноҳия аз қабили гӯштингирӣ, бандкашӣ, футболу волейбол ва дигар намуди варзиш баргузор гардид. ҳамчунин дар дохили бино бошад намунаи беҳтарини корҳои ихтироотии ҷавонон, дастоварди варзишгарон аз мусобиқаҳои дохиливу хориҷӣ ба маърази дид гузошта шуд ки роҳбарияти мақомоти маҳаллӣ ва дигар меҳмонон аз ин дастовардҳо дидан намуданд. мураббиён ва варзишгарон дар қатори дигар ҷавонони ноҳия дастоварди варзишии худро ба маъраз гузошта қайд карданд ки имсол барои варзишгарони ноҳия соли бобарор буда аллакай варзишгарон дар як қатор мусобиқаҳои варзишӣ иштирок карданд ки дар баробари дарёфти зинаҳои ифтихорӣ ба мусобиқоти ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ сафарбар карда мешаванд. ҷавонони ноҳияи Восеъ дар партави сиёсати пешгирифтаи пешвои муаззами миллат ки зимни мулоқот бо ҷавонони мамлакат рӯзи 21 майи соли 2021 дар кохи Борбад баргузор гардид, рӯҳу илҳоми тоза гирифта баҳри боз ҳам саҳмгузорӣ дар рушду нумӯи мамлакат саъю кӯшиш менамоянд ва дучанд баҳри ободониву созандагии кишвари азизи худ саҳми арзандаи худро мегузоранд. зимни сухани шодбошии раиси ноҳия қайд гардид ки таҷлили рӯзи ҷавонон дар соли ҷорӣ ба истиқболи ҷашни пуршарафи 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон рост омада. Дар ин раванд бо супориши ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва супоришҳои бевоситаи сарвари муаззами миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ноҳияи Восеъ ҷиҳати рушду инкишофи соҳаи варзиш ва дастгирии ҷавонону наврасон иншооти таъиноташон гуногун мавриди истифода қарор дода мешаванд. ҳамчунин иттилоъ дода шуд ки варзишгарони ноҳияи Восеъ дар соли гузашта ва дар 5 моҳи соли ҷорӣ дар як қатор мусобиқаҳои ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ ширкат варзида соҳиби ҷом ва нишонҳо шуда шаъну шарафи варзиши ноҳия ва ҷумҳуриро баланд бардоштанд. зимнан ғолибони як қатор мусобиқаҳои вилоятиву ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ аз ҷониби роҳбарияти ноҳия бо маблағҳои пулӣ ва ифтихорномаҳои мақомоти иҷроияи ҳукумати давлатии ноҳияи Восеъ қадршиносӣ карда шуданд. واقعا هم باعث خوشنودی هر یکی ما جوانان است که امروز سرور دولت محترم امامعلی رحمان تمام باوری خود را به ما جوانان روانه می‌سازند و ما جوانان نیز از این دستگیری های بی‌واسطه اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای معظم ملت محترم امامعلی رحمان سپاسگزار بوده دائما سعی و تلاش می‌ورزیم که در بر پیشوای معظم ملت باشیم و دائما دستگیری های ایشان را و جواباً به این همه غمخواری های آن برای وحدت و یگانگی، برای آزادی کشور، برای آبادی این دولت سهم ارزنده خویش را گذاریم. тантанаҳои донаи рӯзи ҷавонон бо баргузории чорабиниҳои фарҳангӣ махсусан намоишҳои театркунонидашуда ва саҳнаҳои ибратомӯз дар қасри фарҳанги ноҳия ҷолибу хотирмон сурат гирифт. дар фарҷоми чорабинӣ бошад ба кулли ҷавонон ва варзишгарони ноҳия иттилоъ дода шуд ки бо мақсади сазовор истиқбол гирифтани ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷалби васеъи ҷавонон ба варзиш ва солимгардонӣ дар рӯзҳои наздик боз 5 толору майдончаҳои варзишӣ мавриди истифода қарор дода мешаванд. در مرکز ناحیه‌اش با اشتراک دوره وسیع جوانان ناحیه تحت شعار جوانان پیرو پیشوای ملت چاره‌بینی فرهنگی و فراغتی و همایش دایر گردید. چاره‌بینی با ابتکار بخش کار با جوانان و ورزش ناحیه صورت گرفته در آن جوانان با پرچم و شعار و آویزه‌ها بر راهپیمایی برآمدند. در همایش جوانان سپاسگزاری خویش را به پرزیدنت کشور برای توجه و دستگیری‌های پیوسته نسبت به جوانان ارزیابی نمودند. در چاره‌بینی ذکر گردید که با دستگیری پرزیدنت مملکت جوانان امروزها در جمعیت طرف موقع استوارتر را کسب می‌نمایند. جوانان ناحیه رشت در قطار جوانان فعال جمهوری در کارهای سازندگی، آبادانی و بنیادکاری مملکت فعالانه شرکت ورزیده در رشد منبعده تاجیکستان صاحب استقلال حصه ارزنده خود را می‌گذارند. ضمن سخنرانی‌ها ذکر گردید که اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان جوانان را همیشه دستگیری نموده بهر فراهم آوردن شرایط تعلیم و تربیت و کار و زندگی با آنها امکانات‌های مساعد فراهم آورده می‌شود. جوانان خوش‌طالع زمان را می‌باید نیروی خود را بهر ازبر نمودن علم و دانش صرف نموده در زمان مرکب امروزه زیرکی سیاسی را از دست ندهند. هر سال برای با جای کار تامین نمودن جوانان تدبیرهای زیاد عملی گردیده جایهای کاری زیاد تشکیل کرده می شود. در قسمت جمع‌بستی چوره‌بینی کارمندان بخش فرهنگ ناحیه برنامه ایدانه کنسرتی را پیشکش تماشابینان گردانیدند.
ҷашни рӯзи ҷавонони Тоҷикистон дар ноҳияи Фархор бо тарғиби тарзи ҳаёти солим аз шуғли наврасони ҷавонон ба бозиҳои гуногуни варзишӣ шурӯъ гардид. Дар ноҳия бо мақсади омовигардонии варзиш дар шаҳраку деҳот намудҳои варзиш футбол, волейбол, шашкаю шоҳмот, бузкашӣ, унифайт, муайтай, бокс ва гӯштини миллӣ баро монда шудааст. Бахшида ба рӯзи ҷавонони Тоҷикистон дар ин гӯша дастовардҳои варзишии ноҳия ба намоиш гузошта шуданд. Дар намоиши ҳунарҳои мардумӣ бошад маҳсули корҳои дастии духтарон ба маърази тамошо гузошта шуданд ки бештари онҳоро либосҳои миллӣ ташкил доданд. боиси ифтихор аст ки аз ноҳияи Фархор имсол 2 нафар ҷавонон ғолибони даври ҷумҳуриявии озмунҳои фаннӣ гардиданд. Дар ин гӯша ин навгониҳо маҳсули меҳнати зеҳнии наврасони ҷавонони ноҳия мебошанд. ҷавонони ноҳияи Фархор боиси ифтихоранд. онҳо дар баробари дигар ҷавонони мамлакат имрӯз бо нангу номуси миллӣ, ташаббусҳои шоиста ва эҳсоси баланди ватандорӣ дар рушди Тоҷикистон саҳми арзишманд мегузоранд. ҷамъомадидона бахшида ба рӯзи ҷавонони Тоҷикистон дар ноҳияи Фархор бо чунин суханҳо оғоз гардиданд. дар маърузаи ҷонишини раиси ноҳия бахшида ба рӯзи ҷавонони Тоҷикистон саҳми ҷавонон дар корҳои ободкориву созандагиҳои ватан бахшида ба истиқболи ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатии Тоҷикистони маҳбубамон қайд карда шуд. сипас мудири бахши ҷавонон ва варзиши ноҳия ва дигар баромадкунандагон оиди нақши ҷавонон аз иштирок дар бунёди иншооти азими мамлакат то хизмати софдилона дар сафҳои қувваҳои мусаллаҳ, ҳифзи сарҳади давлатӣ, суботу оромии давлат ва ҳаёти осоиштаи мардуми Тоҷикистон андешаҳои худро баён карданд. дар ин ҳамоиш дар муҳити дона ба ғолибони чорабиниҳои варзишӣ ва озмунҳои фаннӣ аз номи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия сипосномаҳо тақдим карда шуданд. дар қисмати ҷамъбастии чорабинӣ кормандони бахши фарҳанги ноҳия барномаи идонаи консертиро пешкаши тамошобинон гардониданд. гузориши хоҷа Аназриев, Худойназар Зуҳуров аз ноҳияи Фархор барои барномаи иттилооти Навид. дар доираи фестивали озмуни ҷумҳуриявии театрҳои касбӣ парасту 2021 имрӯз ҳунармандони театри давлатии драмавии русӣ ба номи Владимир Маяковский намоишномаеро таҳти унвони нидои Умари Хайём пешкаши ҳаводорони санъати театрӣ гардониданд. фестивали озмуни ҷумҳуриявии театрҳои касбӣ парасту анъанавӣ буда дар 2 сол 1 маротиба баргузор мегардад ва дар он театрҳои касбии ҷумҳурӣ ширкат менамоянд. гузориши ҳамкоронамон дар ин хусус. дар рӯзи шашуми фестивал озмуни ҷумҳуриявии театрҳои касбӣ парасту 2021 ҳунармандони театри давлатии драмавии русӣ ба номи Владимир Маяковский бо намоишномаи нидои Умари Хайём рӯи саҳна ҳунарнамоӣ карданд. намоишномаи мазкур аз рӯи асари нависанда ва драматурги шинохта Темур Зулфиқоров таҳия гашта, коргардон ва ба саҳнагузарондаи он ҳунарпешаи хизматнишондодаи ҷумҳурии Тоҷикистон, дорандаи ҷоизаи давлатӣ ба номи Абулқосим Лоҳутӣ Баҳодур Мералибеков мебошад. ба гуфти таҳиягарони ин намоишнома, мавзӯи ин асар ба ҳаёт ва зиндагиномаи мутафаккири барҷастаи классики тоҷик Умари Хайём бахшида шуда, ҳодисоти охирин лаҳзаҳои рӯзгори шоиро қисса мекунад. ҳунармандони театри давлатии драмавии русӣ ба номи Владимир Маяковский тавонистанд ин намоишномаро бо диду нигоҳи тоза пешниҳоди тамошобинон гардонанд. имрӯз ки дар фестивали ҷумҳуриявии театрҳои касбии парасту пешниҳод кардем намоиш аз рӯи асари Темур Зулфиқоров нидои Умари Хайём ва чунки ҳама маълум аст ки Хайём кӣ буд, мутафаккир, донишманд, шоир ва чиз классики худамон мавзӯи маъмул аст, яъне мавзӯъ вақте ки пеш аз вафоташ, пеш аз маргаш ва дар хаёлоти худ бо гузаштагон, бо падар, модар, бо маҳбубааш, бо устодаш, бо дигар одамое ки дар зиндагии ӯ буданд, аллакай гузаштанд, ба ин нидои ӯ нисбати охирин раҳ, яъне ки қадами охирин зиндагӣ ба марг
дар бар мегирад ин чизо. намоишномаи мазкурро дар доираи фестивали парасту 2021 дӯстдорони санъати театрӣ дар театри давлатии академияи драмавӣ ба номи абулқосим лоҳутӣ тамошо карданд. нақши асосиро дар ин намоишнома ки қаҳрамони асосии он умари хайём аст ҳунарпешаи шинохта хуршед мустафоев иҷро мекунад. беҳтарин таҳиягарон намоишномаҳои тарбиявӣ баланд бардоштани маҳорати касбӣ ҷалби ҷавонон ба театр ва ҳамчунин ёдоварӣ аз ҳунармандону бузургони гузашта. аз ҳама муҳим парасту 2021 имкониятест барои беҳтар шудани муҳтавои намоишномаҳо ва тарбияи дурусти ҷавонони болоявқат дар ҷодаи санъати театрӣ. ба ҳамин шакл парасту пайваста намоишномаҳои ҷолибу диданиро рӯи саҳна меорад ва аҳли тамоми театрҳои мамлакатро сарҷамъ мекунад. фестивал озмуни парасту 2021 то 25 май идома карда беҳтарин саҳнаҳои ҷолибу диданӣ ва тарбиявӣ пешниҳоди тамошобинон хоҳад гардид. дар ҷумҳурии демократии Конго вулқон хуруҷ намуд. офати табиӣ ба нуқтаҳои аҳолинишин наздик шуда 15 нафарро ба ҳалокат расонидааст. бар асари садама дар роҳи танобии Италия 13 нафар ҷон бохтанд. шарҳи хабарҳо аз хориҷи кишвар. хуруҷи вулқон дар ҷумҳурии демократии Конго 15 кушта бар ҷой гузошт. дар ин бора расанои хабарӣ бо такя ба маълумоти ҳукуматдорони ин кишвар иттилоъ медиҳанд. тавре гуфта мешавад, гудозаҳои оташини вулқон ба нуқтаҳои аҳолинишин ҷорӣ шуда аллакай 500 манзили зистро несту нобуд кардаанд. вобаста ба ин сокинон минтақаи хатарнокро тарк мекунанд. офати табиӣ ба шаҳри калонтарини ин давлат ки 2 миллион аҳолӣ дорад наздик мешавад. табқи маълумот то расидан ба ин нуқтаи аҳолинишин 10 километр масофаи дигар боқӣ монда. ба гуфти олимон ин вулқон ки ба ҳисоби фаъолтарин вулқонҳои ҷаҳон шомил аст, бори охир қариб 20 сол пеш хуруҷ намуда буд. дар ҷараёни ултрамарафон дар ҷумҳурии мардуми чин 21 нафар ба ҳалокат расиданд. ин дав рӯзи шанбеи ҳафтаи гузашта дар боғи хуанхеи шилини музофоти гансу шурӯъ шуда буд. дав ки масофаи он 100 километрро ташкил медод, дар нуқтаҳои дастнорас ва камаҳолӣ дар баландии қариб 2000 метр аз сатҳи баҳр ҷараён гирифтааст. дар маҷмӯъ дар ин мусобиқа 172 варзишгар иштирок намуданд. тавре гуфта мешавад, баъд аз он ки иштирокчиёни дав 20 километр роҳро тай намуданд, якбора ҳаво номусоид гаштааст. дар ин минтақа ҳарорати ҳаво поён фаромада, шамоли сахт ба амал омад ва жола боридааст. вобаста ба ин масъулин марафонро манъ карданд. мақомоти маҳаллӣ амалиёти ҷустуҷӯи наҷодиҳиро шурӯъ намуданд. субҳи рӯзи дигар наҷотбахшон ҷасади ҳалокшудагон ва иштирокчиёни зиндамондаи давро пайдо карданд. табқи маълумот 8 тан аз онҳо ҷароҳатҳои гуногуни ҷисмонӣ бардоштаанд. бар асари садама дар роҳи танобии қисмати шимолии Италия 13 нафар ба ҳалокат расиданд. ин фоҷиа дар рӯзи аввали сабук кардани маҳдудиятҳо ва кушода шудани дари мавзеъҳои сайёҳии Италия ба вуқӯъ пайваста аст. тибқи иттилои пешакӣ воситаи нақлиёт дар роҳи танобӣ аз баландии 300 метр ба замин афтидааст. шоҳидони ҳол гуфтанд ки фалокат 100 метр дуртар аз нуқтаи охирини сафар рух додааст. ба макони ҳодиса табибону коршиносон ҳозир шуданд. мақомот аз сабаби ин фоҷиа ҳаракати дигар воситаҳои нақлиётиро дар ин роҳи танобӣ манъ карданд. 2 нафари зиндамонда ки ҳар ду кӯдаканд, дар ҳолати вазнин ба воситаи чархбол ба бемористони шаҳри Турин интиқол ёфтанд. гуфта мешавад ки ин роҳи танобӣ бори охир 7 сол пеш аз ташхиси техникӣ 2 сола гузашта буд ва аз сабаби карантин вақтҳои охир фаъолият намекард. дар ноҳияи Данғара ба ифтихори рӯзи ҷавонони Тоҷикистон мусобиқаи ноҳиявии гӯштини миллӣ байни наврасони солҳои таваллуди 2007-2009 баргузор гардид. дар ин сабқат 80 нафар варзишгари ин ришта байни ҳам нерӯсанҷӣ намуданд. гузориши ҳамкорамон Салоҳиддин Неъматов. варзиш яке аз омилҳои солимгардонӣ, мустаҳкам намудани дӯстию рафоқати варзишгарон ва муаррифӣ намудани давлату миллати тоҷик ба ҳисоб меравад. маҳз шавқу рағбати беандоза ва шароити хуби тамрин аст ки таи солҳои охир иштироки ҷавонон дар олимпиада ва мусобиқаҳои ҷумҳуриявиву байналмилалӣ назаррас мегардад. ба ифтихори рӯзи ҷавонони Тоҷикистон дар толори муассисаи давлатии маҷмаъи варзишии ноҳияи Данғара мусобиқаи ноҳиявии гӯштини миллӣ байни наврасони солҳои таваллудашон 2007-2009 гузаронда шуд. дар мусобиқаи мазкур варзишгарон аз 9 ҷамъияти шаҳраку деҳоти ноҳия дар вазнҳои 29 то 55 ва ҷамъи 55 килограмм иштироки фаъолона намуда байни ҳам рақобат намуданд.
бинобар гуфтаи масъулини мусобиқаи имрӯза баргузории ҳамин гуна мусобиқаҳои варзишӣ аз як тараф барои бедор намудани шавқи наврасон ба ин намуди варзиш бошад, аз ҷониби дигар иштирокдорон аз ҳарифон ва дигар варзишгарон маҳорату малакаи навро меомӯзанд. бо мақсади ташвиқу тарғиби тарзи ҳаёти солим ва дарёфти беҳтарин паҳлавонҳо аз рӯи намуди гӯштини миллӣ бо дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Данғара ва ташаббуси муассисаи давлатии маҷмӯаи варзишӣ дар ноҳия пайваста мусобиқаҳо гузаронда мешавад. من مظفرزاده محمد طول یک سال می شود که در مجمع ورزشی ناحیه دنغره مشق تمرین کرده و در این مسابقه ناحیوی سزاوار جای یکم گشتم و می خواهم در مسابقه های بیرون از جمهوری سزاوار جای یکم گردم. من در این مسابقه ناحیوی سزاوار جای اول گشتم و می خواهم در آینده پرچم جمهوری تاجیکستان را بیرون از جمهوری تاجیکستان بلند بردارم. дар охир ғолибон ва ҷоизадороне ки ҷойҳои якум, дуюм ва сеюмро дар вазнҳои алоҳида ишғол намуданд, бо медалу ифтихорномаҳои муассисаи давлатии маҷмӯаи варзишии ноҳияи Данғара сарфароз гардонида шуданд. Салоҳиддин Неъматов, Маҳмуҷони Зиёиддин барои барномаи иттилоотии Навид аз ноҳияи Данғара. бинандагони азиз, инҷо нашри ҷамъбастии барномаи иттилоотии Навид ба анҷом мерасад. То дидори оянда.